расидааст. аз ҳамин шумораи 8 нафар 4 ҳолаташ ҳодисаи нохуш, 3 нафараш беморӣ, 1 нафараш худкушӣ. хушбахтона ҳаминро қайд карданд ба маврид аст ки дар натиҷаи ҳолати латукуб ягон фавти сарбоз ба вуқӯъ наомадааст. як ҳолати худкушӣ аст ки бо натиҷаи ин ҳам парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. албатта бо 8 ҳолат мо дар 4 ҳолат парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. ин ҳам бо натиҷаи хунукназарӣ, суистеъмол ва як натиҷааш вобаста ба муносибатҳои ғайриоиноманӣ. Суистеъмоли ҳокимият ки дар натиҷа боиси фавти хизматчии ҳарбӣ мешавад. мисоли оддия сардори дидбонгоҳ супориш медиҳад ки дигар тарафи об гузашта ҳамон супоришро иҷро кунад. дар натиҷа сарбоз ғарқ мешавад. албатта ин суистеъмол мешавад. ӯ ҳуқуқи чунин супориш доданро надошт. мо вобаста ба ин ҳолат парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардем. бо натиҷаи тафтиш нисбати сардори дидбонгоҳ ҷазои ҳабсӣ таъин карда шуд аз тарафи суди ҳарбӣ. 8 нафар сокинои киҷо буданд сардор? сокиношон дар мо инҷо таҳлил кардагӣ нестем. агар шумода лозим бошад таърихи кори дорем сокинои киҷо будан шад муайян. минтақаи бохтаран? минтақаи бохтар ҳастанд, сулам ҳаст, душанбеам ҳаст. умуман сокинои ҷумҳурии тоҷикистон аст. сокинои ҷумҳурии тоҷикистон ки дар вилояти хатлон бале ҳудуди гарнизони бохтар ман маълумот шумо мерасонам ки ҳудуди гарнизони бохтар 15 шаҳру ноҳияро дар бар мегирад. нисбати дигар савол чанд парванда ҷиноӣ боз шуд дар соли 2021 вобаста ба ҳамин ҳолатҳо? бале гуфтам ки 4 ҳолат боз шуд, ҳамааш бо таздиқи фикриядорӣ ба суд рафтанд. агарчи бошад як савол дига моти баъд чуне ки токфе мо медонем бештари онҳо омӯзгор буданд. бояд қайд кунам ки ҳатто дар ҷанги бузурги ватанӣ ҳатто омӯзгоронро ба артиш мисол сафарбар карда намешуд. ташаккури зиёд. вобаста ба ин чунин гуфтаниам ки дар ҳақиқат ҳолати кӯшиши ба хизмати ҳарбӣ сафарбар намудани омӯзгорон буданд. мо онҳоро пешгирӣ кардем дар чанд ҳолат, лекин бо қонун баъзе ҳолатҳоеро пешбинӣ мекунад ки омӯзгор низ бояд ҳуқуқ дорад хизмат кунад. баъзе омӯзгорӣ ҳастанд ки ихтиёран ба сафи қувваи мусаллаҳ сафар баргарданд. баъзе омӯзгорӣ ҳастанд ки дар қонунгузор танҳо омӯзгороне ки дар деҳа фаъолият мекунанд онҳо ҳуқуқи ба таъхир гузоштан ёки ҳуқуқи кадом ислоҳа ҳуқуқи ба таъхир гузоштани хизмати ҳарбӣ онҳоро пешбинӣ намудааст. лекин ҳолатҳое ки ба таври маҷбурӣ ба таври иҳотагирӣ ба хизмати ҳарбӣ сафарбар намудани омӯзгоронро мо ба қайд намегирем. албатта ҳаст имрӯз то ҳозира ҳолати иҳотагирӣ ҳаст. ина мо пӯшида ҳам наметавонем ба он хотире ки мо ошкор кардем агар дар даъвати баҳорӣ 2 ҳолат ҳолати иҳотагирӣ бошад, дар даъвати тирамоҳӣ низ мо 2 ҳолати иҳотагирӣ қалобӣ, суистеъмол, пора аз ҷониби кормандони комиссарият, аз ҷониби дигар масъулини аъзои комиссияи давлат мо ошкор карда гирифтем.